ҳафтаи равон дар фурудгоҳи пойтахти Финляндия шаҳри Ҳелсинки сагҳои бӯйков ба ташхиси коронавирус дар тани мусофирон оғоз намуданд. мақомот мегӯянд ин лоиҳаи озмоишӣ буда дар канори тафтиши маъмулии табибон гузаронида мешавад. ҳоло хулосаи саг ҳукми қонунӣ надорад ва агар саг коронавирусро ташхис намуд, мусофир боз ҳам бояд аз муоинаи маъмулии табибон гузарад. ин барномаро як муассисаи хусусии байторӣ ташкил кард ва довталабон 15 сагу 10 мураббии сагҳоро барои ташхиси коронавирус тамрин доданд. яке аз ин сагҳо қаблан дар Испания бо ташхиси саратон дар тани афроди муоинашаванда машғул будааст. Анна Хелм Бьоркман, устоди донишгоҳи Ҳелсинки дар пажӯҳиши ҳайвонҳои ҳамроҳ саҳм гирифтааст. ӯ мегӯяд пажӯҳиш аз он гувоҳӣ медиҳад, ки саг 5 рӯз пеш аз ошкор шудани аломатҳо беморро ташхис мекунад. мусофир як пора докаро ба гарданаш расонида, онро дар қуттии оҳанин мегузорад. сипас онро дар утоқи дигар саг бӯй карда, ҳамон замон натиҷааш маълум мешавад.